дар вилояти Соғ 340 адад ҷиноятҳои коррупсионӣ ва иқтисодии хусусияти коррупсионӣ дошта аз ҷониби мутахассисони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Соғ ошкор карда шудааст. Сардори ин ниҳод Шараф Авазода субҳи имрӯз оид ба ин масъала маълумот дод. Вай ҳангоми гузарондани нишасти хабарӣ аз фаъолияти нимсолаи аввали соли 2021 иттилоъ дода таъкид намуд, ки аз шумораи умумии ҷиноятҳои ошкоршуда 157 ададашро ҷиноятҳои вазнин ташкил медиҳад. Маблағи зарар аз рӯи ҷиноятҳои ошкоршуда 10.5 миллион сомонӣ буда, то ҷамъбасти шашмоҳаи аваз ҷода аз 6.8 миллион сомонӣ рӯёнда шудааст. Аз миқдори умумии зарари ошкоршуда 4.3 миллион сомонӣ ба давлат буда, аз ин миқдор 4 миллион сомонӣ рӯёнда шудааст. таҳлили фаъолияти хизматии шахсони ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуда нишон дод, ки қисми бештари онҳо, яъне кормандони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳои вилоят 25 адад ҷиноят содир карданд. Кормандони соҳаи тандурустӣ 12 ҷиноят, вазорати адлия 2 ҷиноят, вазорати мудофиат 2 ҷиноят, кумитаи андоз 4 ҷиноят, зерсохторҳои кумитаи идораи замин 32 ҷиноят, маориф 37 ҷиноят ва кормандони дигар сохторҳои ташкилотҳо даст ба ҷинояти коррупсионӣ заданд. Бештари зиёдшавии ҷиноятҳои коррупсионӣ дар шаҳру ноҳияҳои Спитамен 140 ҷиноят, Истаравшан 31 ҷиноят ва Масҷоҳ 21 ҷиноят расман ба қайд гирифта шудааст. Дар зерсохторҳои кумитаи идораи замин 32 ҷиноят нисбати 12 нафар, дар зерсохторҳои кумитаи ҳифзи муҳити зист 3 ҷиноят нисбати 1 нафар, соҳаи маориф 37 ҷиноят нисбати 23 нафар, барқи тоҷик 6 ҷиноят нисбати 5 нафар, соҳаи кишоварзӣ 2 ҷиноят нисбати 2 нафар, бонкҳо 36 ҷиноят нисбати 6 нафар, дигар иdoraу корхонаҳои давлатӣ 14 ҷиноят нисбати 11 нафар, субъектҳои хоҷагидории ғайридавлатӣ 43 ҷиноят нисбати 29 нафар, соҳибкорон ва шаҳрвандон бошад 115 ҷиноят нисбати 71 нафар. кормандони раёсати агентии назорати давлатии молия ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Соғ саривақт барои пешгирӣ намудани ҳолат ва ҷиноятҳои коррупсионӣ корбарӣ менамоянд. Масалан, давоми 6 моҳи аввали соли равон роҳбари дастгоҳи раиси ноҳияи Девашти Суҳбатулло Суннатуллозода аз шаҳрванд барои ҷудо намудани 2627 метри мураббаъ қитъаи замин ҷиҳати сохтмони майдончаи варзишӣ аз ҳисоби заминҳои ҷамоати деҳотӣ Яхтан ба сифати пора 100 000 сомонӣ маблағ талаб кардааст. 14 апрели соли равон зимни талаб карда гирифтани маблағи $4700 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар ҷои ҳодиса аз ҷониби кормандони раёсат дастгир карда шудааст. Нисбати вай бо моддаи 247 қисми 4 банди Б Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда, он бо тасдиқи фикри айбдоркунӣ ба суд ирсол карда шудааст. Сардори хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Бӯстон, раёсати хадамоти давлатии оташнишонии вилояти Соғ Каримзода Ҳабиб Абдулло 25 январи соли 2021 аз соҳибкор Шодибоев ҷояти омода кардани хулосаи бехатарии зидди сӯхтор барои пеш бурдани фаъолияти соҳибкориаш ба сифати пора маблағи 10500 сомонӣ гирифтааст ва зимни гузарондани чорабинии оперативӣ тафтишоти Каримзода дар ҷои ҳодиса дастгир карда шуда, дар леҳои шаҳрӣ офта гирифта шудааст. Инчунин хеле дигар нафарро бо муовини сардори оташнишонии шаҳри Гулистон дар вақти гирифтани пора дастгир карда шуда, нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 319 оғоз карда шуд. дар давраи ҳисоботи 167 адад ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ вобаста ба коррупсия ошкор карда шуда, аз рӯи он ба маблағи 171580 сомонӣ ҷарима раёнда шудааст. Инчунин аз тарафи кормандони раёсат нои ҳолати хизмати якҷояи хешовандони наздик, ки хилофи талаботи моддаи 22 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат ба коррупсия мебошад, ошкор карда шудааст. Ин ҳуқуқвайронкуниҳо асосан дар соҳаҳои беҳдошти замин, обёрӣ, маориф ва тандурустӣ ба қайд гирифта шудааст. Вақти барои ҷудо намудани қитъаи замин назявлагӣ меравад, муроҷиат мекунад ва ё маблағ талаб мекунад ва ё намеояд, модам муроҷиат намекунад, маблағам метиҳанд. Баъд дар ҳамон ҳолате ки фиребашон мекунанд ё замин назявлагӣ ба ӯ ҷудо карда наметиҳанд, баъд омада модам муроҷиат мекунад. Мутаассифона ҳамин шаҳрвандои мо бисёр ҳолатҳо мо мерем, бисёр ҷода ё хусусан вай дар гузаргоҳи сарҳадии Фотоёбод гуфтед. Ина нафарҳо рафтан, намояндаи васоити ахбори ома рафтан нашр карданд. Агар хуб бешид ки 3 нафари амвора гирифтан назди мо мевардан, аризаҳошонро мегирифтем. Бо гуфтесам бе ариза муҳтарам намояндагони васоити ахбори ома мо нисбати нафар
чорандешӣ то қарор қабул карда наметавонед. Амалиёт гуфтед, амалиёт гузарондан. Вақте ариза нест, мо нисбати ки амалиёт гузаронем? Баъд дар ҳақиқат мегӯ гирифтад, ягон кас мегӯяд ки ба ман зарар нарасидааст. Мо нисбати ки амалиёт гузаронем? Вақте ки ариза нест. Ҳа, қонунзор гуфтааст, вақте ариза ворид мешавад, аз рӯи қарор дар бораи оғози парвандаи ҷиноятӣ, қарори рад намудан оғози парвандаи ҷиноятӣ ё аз рӯи тобиат равон кардан. Вақте ариза меояд, ҳатман мо чораандешӣ мекунем. Вақте ариза набошад, мо ягон қеyd амалиёт дар ҳақиқат мо кормандои оперативӣ дорем, коркардои оперативӣ мегзаронем. Не ки дар ҳама сурат аризаи ҷабрдида ҳатмист барои қабул намудани қарори қонунӣ. муфаттишони раёсат дар давраи ҳисоботи 121 парвандаҳои ҷиноятиро ба пешбурд қабул карда, тафтиши пешакии 90 парвандаҳои ҷиноятиро ба итмом расондааст, ки аз ин миқдор 79 парвандаи ҷиноятӣ бо тасдиқи фикри айбдоркунӣ барои моҳиятан баррасӣ намудан ба мақомоти судӣ ирсол карда шудааст. баҳсҳои дигари нишасти матбуотиро дар гузоришҳои минбаъда мавриди таҳлил қарор хоҳем дод. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.